салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Салом меҳмонони канали мо, хуш омадед як бори дигар. имрӯз мехоҳам кати шумо камакак дар бораи бозор гап занам. Камакак баъд охир дар шумо интизор бошед. ман бо як дечи имрӯз сёмка кардам. шумо да пешниҳод мекунам тамошо кунед. касе да маъқулай мисол метавонед хеш таборотона равон кунеду ҳами чизора дастрас кунед. ай Тоҷикистон, ай корвон. чӣ гуфтан мехоҳам дӯстони азиз. иҷа ман видеои пештара да як-ду киртои тоҷикира мондум, нишон додам нарх навоша. ба чанд комментарияҳо буд ҳами вайдаки киртои хушрӯви хеле гуфтам гуфтан духтаро. дар ҳақиқат ҳам духтарои азиз дар корвон ҳозир чӣ қадар киртои хушрӯ, чӣ қадар моделҳои фасон биромадагиай, ҳами намудошу стилош ҳам бисёр ай ки ҳам бори Турсия, ҳам бори Хитой, баъд Бишкеку ва Узбекистон, баъд Тоҷикистони худмон бисёр ай ҳами киртои тоҷикӣ, хусусан киртои занона ҳам фасонҳои аҷоибот биромадагиай. материалош ҳам ҳар хела гуногун, ороишотш ҳам хушрӯ ки одама ҳавасш мекунам ай дидани ҳаму чиз. баъд ҳами боварӣ дорам ки бонувои мода ҳами мувофиқай ҳаму киртоҳо. мехоҳам, ман бисёр мехоҳам ҳаму чизора шумо да нишон диҳам ки моделҳои нава бинед духтаро чӣ хел фасон чизо биромадагиаю. метавонед шумо мисол хеш таборо ҳастан ҳамара дар Тоҷикистон, дар Душанбе метавонед ки ҳаму чизора заказ кунеду шумо да равон кунан Россия ё ки дигар давлатҳое ки шумо қарор доред. вале мутаассифона духтарои азиз ки ҳами савдогаро иҷозат наметиҳанд ҳамора сёмка кардан. ман мепурсам, мегӯм ки биём ҳами дар ютуб канал доруму духтарако хоҳиш кардагиянд. баъд медонед чӣ хел саволо мешамада. ба шумо да чӣ фоида меган ҳамура вай мекунед, шумо камера мекунед ё ки савол меша ки ба шумо чанд сум мегиред ауҷа. рости гап ман ҳозир аз ютуб пул намегирам, маош намегирам. барои ӯ маош шидан ба фикрам ки ҳозир 1 сол 2 соли дигар мисол кор кунӣ, баъд мумкин ки маош да ғалтӣ. ба бори дигар як чиз дига ки Тоҷикистон монетизатсия намекардай. монетизатсия меган ҳамахе ман фаҳмидам, аки бо намедонам партнёрка чита пайваст мешавӣ ки проценти тамоман кам метиҳа. мисол 1000 подписчик да $1 додагӣ боша, бути агар 1000 просмотр да, агар вақте Тоҷикистон да вай кунӣ монетизатсия агар гирон кунанд, мумкин ки аяму $1 мумкин ки 30 центаш ё ки 60 центаш ҳам қаштада меоя. ай 1000 просмотр ки як ҷо мо надорем 1000 просмотр да як видео. хулас гап дароз нашава. анамихе ки ман савдогарора ҳамихе як-ду каса мепурсам иҷозат метиҳанд сёмка мекунам, а бисёриёш иҷозат наметиҳанд. ба имрӯз як занака ки ҳами вай савдогар кати ки шинос буд, ҳаму кати ҳамсӯҳбат шидаму пурсидам. баъд гуфтам апаҷон чӣ ба бисёриё розӣ нестан, ҳамихе мепурсию дара меган ки не. ман вайро чӣ хел мепурсам, мегӯм шумо да вай чӣ кунам, реклама кунам ҳами чизотона, вайо бисёриё розӣ намешаванд. баъд ҳамин зан мада ҷавоб дод ҳамин савдогар ки ҳамин мо Хитой борда мерем, савдогарои Хитой иҷозат наметиҳанд ки борои ҳамора мо сёмка кунем ё ки сурат бигирем. баъд Туркия мерем, уҷада иҷозат метиҳанд, уҷада мо ба ҳазур мисол иҷада бо дигар савдогаро ҳастай, ауҷа суратоша гирифта равон мекунем. баъд мо одамо мисол заказ мекунанд ҳамин чизора. аммо Хитой розӣ нест. ҳамин хел ки Тоҷикистон ҳам ҳамин хел мисол ҳамун киртои хушрӯе ки ай Турсия ё ки ай дигар ҷо меоя. ба бисёр одамое ҳаст ки омада ҳамиёра камера мекунану паделкоша мебироранд. ай ҳисоби ҳамо суратоша гирифта ҳамура паделкоша мебироранд, нархи арзон кати бироварда мисол распродажа мекунану ҳамин кирта аллакай дуюмсорташ чӣ хеле меган мебироя. хулас барои ҳамин бисёриё розӣ намешаванд. анами хел имрӯз ман кӯшиш кардам, саҳар рафта будам бозор, як-ду чи дар кор буд. баъд як-ду ҳамо чизо диромадам бозор, як-ду рияд диромадам. гуфтам шумо да бо видео кунам, нишон диҳам. ина тамошо кунед духтаро видеора
касида маъқулай мисол тамошо кунед бинед хай дар ин масъала бо ма кӯшиш мекунам бо ма ин масъаларо хушрӯтар мебинам ай пеш ки агар иҷозат шава бо ҳамин ҷое ки мисол иҷозат боша ман шумода бо кирта рӯи молу дигару дигар чизоям ба навор гирифта мемонам. Дӯстои азиз, бо мо бошед, дар канали мо лайк монед, подписатсия кунед. Влоги имрӯзаи мо ҳозир давом дорад. духтарои наира тамошо кунед, костюмои джинс, иам стилиш оверсайз ай хеле кушотак намхел. инаи кожинкора бинед, инаи кожинко 200 сомонӣ и вайш хушрӯа инами материали ами кожаш беҳад нағзай ду расветка доштай савзу сиёҳ иам беразмерай инаи намуд бо костюми джинс. иҷада бинед духтаро се намуд иҷада вай доранд, двойка доранд. ина хеле куртаи дароз дораву бинед материалаш хеле барашка боринай ай болош нехе кожинкача боринай ё двойко будай 200 сомонӣ ай иҷа инаи серию сиёҳ катиай ай ду параш хеле рахи вай дора сафед инаиш боша сиёҳаю ба сиёҳ ба сиёҳ ай и хеле костюмчаи вайшам кожанишам ай болош вай ай сиёҳ ай бинед ай параш ай ду параш полоскаи кожани дора. тамошо кунед материалаш барашка хушрӯай материалаш ай инаи намудуш материалаш дигай хе ғавсай материалаш хушрӯай ана кирташ боша бинед ҳамира ман аҳамият надодум рости гап духтаро киртаи тагангиш ба фикрам ки остинаш калтаяй барои 2 рӯз пеш ман хеле киртаҳоро тамошо карда будам остин надоштану ҳамхе боло кожинкача дошт ва ё 200 сомонӣ инаи кардигано 150 сомонӣ. и тарафа туничкаора бинед духтаро инаи туникаҳои дароза 100 сомонӣ кардиян распродажа инаи туникаҳои дароз то зонуя меоя 100 сомонӣ. ини тарафа бинед инаи киртаҳо 150 сомонӣ киртаҳо ҳама ҳам боро ки айни ҳол ман нишон додистам истеҳсоли бишкекай ана тамошо кунед ана болоам инаи туникаҳо 80 сомонӣ инаи киртаҳо чихе гуфтам ози 150 сомонӣ инаи римен дорако ёям айзону камакак поёнтаран. ина иҷа бо ина хеле костюм астай и аллакай оптовира ма шумода нишон додистам ина хеле костюм астай 100 сомон ано хеле инаи безрукавкаҳои пашмаканку ва ё 120 сомонӣ простоёшай ина костюм 100 сум 80 сум иҷара бинед инаи дига цветашами ба ёра шубкачора дига цветаш инаи костюмам оверсайз будай 120 сомон и дига хелтаракай и аллакай бори хитояй шумо да пешакӣ бугум духтаро ана ози бо и тарафша бине яъне и тарафда инаи вай омада бисёр маъқула инаи сарафано касе духтарако ина хароб бошед метавонед айна миё истифода баред ё то размери 48 дора ай 42 50 ира вайш нархш 120-130 сомонӣ нархи оптовиш донада мумкин 150 боша. баъд анаи туникаҳора бинед бардовую анаи сиёҳ бинед тозонуай материалаш хушрӯай баъд ай ҳама муҳимаш чиай ки и балшмеркай мисол кушод места танадаям хе ба ҳазур места и нархш будай 100 сомонӣ ана хеле бо туникаҳои киртабори ҳастай тозонура айзону мумкин дарозтар бистай инаи дета пешаш ино будиян размер ино будиян 120 сомонӣ ё ям размер надоранд як размераян 120 сомонӣ ана михел духтаро ана мирӯза видео буд и чизе ки дар бозор ман сёмка кардам ана ба касе писанд омад хеле ман шодам касе то охира тамошо кард ҳазор раҳмати калон лайкро низ фаромӯш накунед. дар навбати худ ман бо кӯшиш мекунам дар ҳами вай боро дигар чизо бо шумо дар видео кунам пешниҳод кунам бовар кунед идеяҳо бисёрай барои ҳамин видео кардан вале бо ман мебинам кӯшиш мекунам
шумо низ моро тамошо кунеду лайк монед. Ҳар як лайки шумо мода як рӯҳи тоза мебахша ки масалан ҳамин чизи мо шумода маъқулай, ҳамин видеои ки мо кардем шумода маъқулай. Хайр дӯстони азиз, то влогҳои оянда моро интизор бошед.